ассалому алайкум дӯстон, умедворам рӯзи хуб дошта бошед. Мо бо хабарҳои нав баргаштем. Бо хабаре ки ҳоло дар ютуби тоҷик вуҷуд надорад. пеш аз саршавии видеоролик аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки ба таври максималӣ бо лайку комментария моро дастгирӣ кунед. зеро лайку комментария барои пешравии кори мо зарур ва муҳим мебошад. хайр, меравем. Хубрат. расман лоиқ раҷабов, ҷанговари нави ташкилоти UFC, дар ин бора менеҷери ӯ ба мо хабар дод ва ба наздикӣ сана ва номи рақиб эълон карда мешавад. дӯстон, ман аз номи худам ва аз номи корбарони Knockout TG шахсан лоиқ раҷабовро табрик мекунам ва орзуманди ҷангҳои хунин, ғалабаҳои дурахшон ҳастам. мо метавонем. лоиқ раҷабов, шермарди тоҷик, ҳеҷ гоҳ дилшикаста шудан дар кор нест. ҳамаш бо вақту соати худ. он Коноре ки дар намоиши The Ultimate Fighter туро роҳ надод, имрӯз шартнома бастани ту бо UFC худ як ҳикмате аст, аммо барои мо мухлисон рӯзи фаромӯшнашаванда аст. дар рӯзе ки ҷанговари нахустини сарзамин уқоби тоҷик Нурулло Алиев муҳориба дорад, ин хабар паҳн гашт. ман аз хурсандӣ намедонам дигар чӣ гӯям. дар зери ҳамин видео лоиқро аз самими дил табрик кунед, зеро лоиқ барои баромад кардан дар UFC арзанда аст. ҳатто агар табрик карда натавонистед, пас як парчами ватани азизамонро дар зери видео гузоред. ин хушхабарро ман ба ҳамаи шумо, ба кулли мардуми тоҷик табрик мекунам. чӣ гунае ки мегӯянд, мо ба наздикии UFC-ро метарконем. қувваи тоҷик сахт аст. маълумоти такрорӣ оиди муҳорибаи Нурулло ҳамин шаб соати 12:30 бо вақти Москва ва бо вақти душанбе соати 2:30 ба октагон мебарояд. дар турнир муҳорибаи Нурулло якум муҳориба аст. силкаҳои тамошо карданро шумо аз Instagram ва Telegram дастрас карда метавонед. силкаи Telegram бошад дар комментарияи закрепитшуда. бо ҳамин тамом дӯстон, раҳмат ки видеоролика то охир тамошо кардед. пайгири хабарҳои шабакаи Knockout TG бошед, зеро мо ҳамеша ҳақиқат ва хабарҳои расмиро ба шумо пешниҳод мекунем. Knockout TG, хабаррасони шумо.